Оператор Зафар Аминов. Дуна. Лайк Абза. Саддам. Дуна даиста. Лайк орамундам бги. Дуна даиста. Камета хундам бги. TikTok мефорад ё YouTube Insta ма хабар бги. Репака мақули чит. Лайка ҷиқидам бги. Репаки ма чиста. Барои қандай шумоҳай. Мушкина шумо садама. Ҳама вақти шумоҳай. Приколи наам мефурад. Репакои наам мефурад. Агар не лайка биҷиқ ки репаки наам бурорад. Саломи гарму ҷӯшон ма мерасонам ғарибода. Аллоҳ нигаҳбон боша ҳар яктаи шумора. Репаки ма чиста. Дарду ғами ғарибоҳай. Ирӯз садарзон кати ҳар яктаи шумоҳай. Имрӯз бурати да ғарибӣ да мулки бегуна. Аросу дам гирифте сай да ҳар як кайланхона. Аммо дарети интизори ғарибачаи ошиқ ша. Ғарибачаи ошиқ да орзуи марг шай.